Салому алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 30 апрели 2025, дӯсто. Имрӯзҳо бошад, рубли русӣ баробар шудагааст ба 128 сомонӣ дар бонки Эсхата. Дӯсто, ҳоло бошад, аз нарху навои ин бозори Нуроншоҳ барои шумо дида мекунем, ки бибинем, имрӯзҳо нарху наво дар бозор чӣ андоза бошад. Дӯсто, инҷа назди бозори Чоршанбе, ки кӯчаи калон, хай мерем, барои шумо навор мекунем. Рост гап, бодринг нархи семечка шуда, дӯстон, килош 5 сомон дар даромадгоҳи бозор фурӯхта истоданд. Бодринг истеҳсоли куҷо? Душанбе оварда, килош 5 сомон буда. Дӯсто, ҳай мерем, барои шумо навор мегирем. Дӯсто, ҷай чанд шуд гов? 13 500. Буғуза қисра чанд моҳа? Чор. Харидета? Қушқоро чанд шуда нако? Ҳар ду 66 каран, 6600 сомон дута қушқорчи шурӯ. Телефон чанда ё харидорова? Телефон чон набудааст. Барои мода буда, 2400 аш кардам, 2400. Акои барачо чанд шуда? Ҳар сеш 7000 кардем. Ҳар сеш 7000 ва сар бозбов. Сетр 7000 сар ҳама хел нарх кардан, ҳозир нархҳо камтар дига. 6000 нарх бар реали дурӯғ набудӣ додар, блоги турист ма 6000 нарх. Ана барои очибачи 3300 сомонӣ карсен сомона. Телефонҳо чанда барои харидоро? Барои харидоро телефон чанда? 823 08 09. Дӯстон, метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Эй сархе воин кард. Чист? Бурдуни гов? Чанд шуд буқ? 28 500 буда, дӯсто, дӯстон. 28 500-аш кард бозор, надоста дастҳои баша. Сенши 23 500 кардем. Бозор 23 500 касаин. Сим нахӯри бо? Якта ваяш дута ҳарчанд бо худ кам Фармонқурғон овардагӣ. Чанд гуфте нарх, як бор дига? 55 000 кардем ҳар душа, дӯстомона. Пули як зафира шуда ҳар душ мана. Ин чанд карде нако? 14 000 савдо шуда. 14 000 савдо шуда. 14. سه 14 نیم شدن؟ 14 14 نیم ها؟ 14 14 شد؟ سودا شد گفت 14 کنه 24 نیم گفته؟ 25 هزار کنه با خلاص 25 هزار. боқӣ кам дай бозор. Босурат бин ҳам а бозор гаштан пур пур ин бозор кам. Ани бихачи майда дусо 15 ҳазор савдо шуд. 15 ҳазор дусо савдо шуд. 15 бачаи шуғ 17100 сомонӣ касе сӯзон. 17100 касодиан надосо дарс. دانیال این وقت دیدیم علاقه همین صحبت کردن همین همین نه. که ما نگه 10000. Ини чанд карда бошине? Ани акай Дониёр ким чӣ гуфт содан ами همین акон. دانیال همین دیا. Аз бухачи сиёҳ худи Фармонқурбон овардаги аком 16 ҳазораш кардам. 16 1500 сомонӣ кардам. Телефон чанд харидоро ба? خریدار وامه А, 90 90 240 240 69 15. 69 15 метавонед дӯсто занг занед. Худо хоҳ бо ай нағзош ёфта метавон тамом. Ин ҳамин шумо? Ин чанд шуд? Ина 17 ҳазор кардам дӯсто. Инам дар ҳамун нарх, дар ҳамун телефон занг мезанед дӯсто. Ани хушрӯчиро ассалому алайкум 24 ҳазор кардем. Гӯяш 24 ҳазор кардем дӯсто. Мана ин Дадинам пушта мега баш дукан ки ман дукан додам шумо. 24 ҳазор кардем. Чор ҳазор вяш, 17 ҳазор наш бете. Ин наздик шуне. Бола 17 ҳазор. Дӯсто бухтара толишки наздик кардагӣ неста, а 20 боло гап занед мегӯ. Мана. Намдаш ҳазор қошад. Телефон чанда харидорова? 797 797 80 70. 80 70 дӯстон метавонед занг занед, маъқул бошад агар харидорӣ мекунед. Воқеан мавсими тӯё ҳай барои як ту як тӯя ба ҳозир таъмин мекунад. Ҳам тарафи худоро, ҳам тарафи худатонро дӯстон. Бозор нигоҳ мол кам. Ростӣ. Ин мошалло боқӣ чанд шуда боша як кило? Амири Суғд. Милкаш Амири Суғд, нархаш маълум не дӯсто, соҳибашам маълум не. Намедунам, бача худошо харидги. Намедунам. Я савдо шуда мегӯм. Ино соҳибошон маълум не, чанд шуда. 26 000 сомонӣ гови очибача бурафта, бачаш нари семента савдо шуда 26 000 мана. Ин шира чӣ хибу 10 литр шир дошта дар вақташ. Тахмин фақат бачаш мехӯрадан шира ба зебак шуда, мошалло. Ин шума чанд? 20 000 очи бача, бачаш гусолаш мода, дӯстон. Панҷта зои дига чандта? Чорумаш ашкамаш шайдон. Чорумаш дар шикамаш буғуз буда, дӯсто. Телефон чанда харидоро ба? Телефон. 779 79 779 79 49. Дӯсто, касе маъқул боша, харидор занг занад. Ё хел айбош нестан, шира чиқа? 5 литр шаб сараш бо плюс гусолаш мемакад, дӯсто, мана. 2 моҳа бо ҳомила аст, дӯсто, мана. Ҳолати гов. Гуфтед гови очибача, ино гови очибача, дӯсто. Яъне гови очибача, дӯсто. Гусолаш мода, гов худай зар. 16 000 сомониш кардем, дӯсто. Тақрибан 5 зои дига ширай 5 литра гуфта? 8 литр шир дорад, дӯсто. Ҳолати гов. Ягон хел ваёш нест, айбош. Лаган намезанад ки? Лаганзан набудай, дӯсто. Хурдинош нағза? Телефон чанда? 360465. Дӯсто, занг занед, маъқул шавад барои шумо, на, дӯсто, харидорӣ мегирем. 15 000 сомонӣ кардем гови очибачара, усулаш модаи зар, мода, сета зоидага. Шир дорад, ако? Шир дорад? Шир чанд? 4-5 литр шираш ба кафил аст, дӯстон. Куе телефон чанда? 92 110. 92 110. 37 77. 37 77. Метавонед, дӯсто, занг занед, харидорӣ кунед. Мана гов, ҳолаташ ҳамин. Акои, очибач чанд шуд? 16 000. Гусолаш мода, гусолаш мода буда, 16 000 сомонӣ. Чандта зои дига? Дуюм зоиша, дӯсто. Шир 7 литр, беғайр бачаш гови ширӣ буда, дӯсто. Телефон ту чанда? 718 15 87. Дӯсто, метавонед занг занед, маъқул шавад ҳамин гови хушрӯча, харидорӣ мекунед. Мана, дуюм зоиш будааст, гови ширӣ аст, дӯсто. Дӯсто, гови очибача 14 000 сомониш кардем, гусолаш нар. Шир дора? 6 литр шир дорад, дӯсто. Телефон чанда, ако, харидоро ба? Бахшиш, телефон надоштен, ако. Иншоалло, телефон надоштен, ако. Гови очибача, дӯсто, гусолаш нара, гусолаш мода. 16 000 сомониш кардем, дӯсто. Якум зоиш будааст. Шираш 4 литр, ба ғайр аз гусолаш 4 литр шир дошта, дӯсто. Ягон хел айбош неста, лағазан, почакбанд, ҳама чизаш кафил, дӯсто. Телефон чанд? 730 24 34. 730 34 24 34. Дӯсто, мана, метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Чӣ ба ҳоҷи дасту холия? Мошалла, гове аком сразу мебардоранд. Ана аком одами хушсуханан, тез говошо мебаранд. Говошам бутун говои хубанд. Бо он кас говсуроғ бошад, рақам телефонтон гӯед. 727 32 33. Ана, метавонед ҳамин аком занг занед, гове хушрӯ хушрӯ ёфта метиҳанд. Арзун бе элла. О, ана. Худо хоҳад. Ана, Худо нигаҳдор. Ако чанд шуд оши бача? 23 ҳазор сомон шуд гови оши бача. Гови зотӣ. Гусолаш нар. А, гусолаш нар ако. Гусолаш нар дӯсто чанд ҷой дига? Чорум. Шир чӣ дора? Шира чӣ? 12 13 литр шир дошта. Телефон 799 86 99. Дӯстон метавонед занг занед, маъқул шавад харидорӣ менед. Гови хушрӯ буда ине ки дӯстон. Гов хеле хушрӯ буд. Акои буқачи хушрӯ чанд шуд? 100 кам 10? 200 кам 10 ҳазор сомонӣ карданд буқачи рамон. Телефон чанда ё харидор бро телефон қад ё ҳам хеле мефурӯшед? Телефон хеле Я реклам куда инҷа. Чанд? 885 885 77 77 72 дӯстон. Короче, ами гова ма 26000 харидам. Ҷон карсоди? Гов 10 литр шир дорад, чорум зойкаш ҳамиде. Бигум харанда боша пул нормал намуна 2000 ба ман метиҳам. Ҳазор кора намера. 28000 2000 метия гирифта. Ина гови хушрӯ ина ки гусолишам гусоли. Гусоли назай дӯстон. Гусолаш чисти. Ам Калмани. Ман телефон чанд харидорои нақд ба? Харидор нақд 28000 метия гирифт. Телефон гап занед. 794 367 чорум зойка ма ҷиво метиҳам дар гов ин деҳқуна. Ана дӯсто метавонед занг занед. Конкретный харидор бошад дига. Гусолаш чисти. 26 та харидиам, 28 та нақд кисе харидор бошад гирад. 26000. Гови очибачир дӯсто 24 ҳазор ба надосод яна комона. Чорум панҷум гусолаша шир дорад? Чӣ қадр шира? 10 литр шир дошта дӯстон. 24 ҳазор надосод аст. 768 00 82 касе харидор бошад дига занг занад. Не шумо? Ҳатто ғуноҷини хушрӯ будааст, не ки соҳибаш нафаҳмидем кия. Ман дӯсто. Соҳибаш маълум нашуд ки буд. Эшон гов очибачи чанд шуд? 16 ҳазор кардам? Надодед, а? Гусолаш нар дӯсто 16 ҳазор кардам. Надодед сомон. Хушрӯи 18 ҳазора. То есть 18 бояд надодиям дӯстон. 18 ҳазор сомон надодиям дӯстон. Телефон чанда харидоро ба? Худо нигаҳдор, ин худо хоҳад ай бозор намемонад. Ин гов 12 000 кар аст бозор. Хуб, 12 000-аш кардан дӯсто. Буқа рафтагӣ не ки маълум не чанд моҳа. 35 000 мегӯ соҳибаш, бо савдо мешавад дӯсто. Дуюм зоишай, 10 литр шир дорад, гусолаш нарай дӯсто. Гови зотӣ, фақат думбуш нажимона шуд, ту гумо мекунад. Ана наҷиму мегим. Чанда телефон ако харидорова? 831 95 95 831 95 95. Дӯсто, занг мезанед, худо хоҳад харидорӣ мекунед. Бозор 21 карат. Гови очи бачара 10 литр шираш ба кафила, гусолаш гусолаи нар. Гусолаш наве ки хушбучи буда неки. И чанд та зои дига хешам? Чор та зои дига буда дӯсто. Телефон чанд? 722 44 19 44 03. Метавонед дӯсто занг занед, харидорӣ кунед. Дӯсто, 14 000, 4 моҳа, ҳомила, ғуноҷин. Умедворон. Телефон чанда харидорон вако? Телефон 766 768 86 86. Метавонед дӯсто занг занед, агар ба шумо маъқул бошад харидорӣ. Духтур мегӯ хабар гирифтааст, 4 моҳае мегӯ. Дӯсто, ғуноҷини 7 моҳа, ҳомила, баъзе мегӯ умедвор, 7 моҳа будай дӯсто. Чанд? 17 200. Аз 200 кам 17 000 ба надоданд дӯсто. 16 800-аш карданд, надодаст. Телефона гап занед. 641 13 32. Метавонед дӯсто занг занед, маъқул шавад агар харидорӣ мекунед. Раҷо бандет а? Бачиш фурӯхте? И чандум зоиша? Дуюм зоиш буда дӯсто. Мани боқаи сементал дӯсто 20 000 касдан. Эшони Насрулло хоҷи савдош касдан. 20 000 гуфтед, надоде. Телефон чанд? Телефон барои фурӯш. Барои фурӯш 25 сомон. Не, телефонтон гап занед. Номер телефон, номер телефон 722 44 992. 722 44 03 722 44 03. 20 000 ба надода, значит бо болотар мегӯд нарха. Маъқул шавад дӯсто занг мезанед. Чанд моҳ гуфте? 8 моҳ. Ман ҳашай буда дӯсто. И худо хоҳад ҳамун зотиё шаванд. Туро дӯсто, ду буқачаро 24 600 сомонӣ кардам дӯсто. 24 600 сомонӣ кардам ҳар ин буқачаро. 24 600. ای بقچه چند شده کو؟ سودا شده این؟ باشه بزب چند شده باشه؟ وای چند شده این بزبو؟ 100 کم 12. 100 کم 12,000. من بقچه دوستا 100 کم 12,000. وش چی؟ ده خریده تا؟ ده خریده نه تو کسی با ده بالاش 2,000 مونندگار هم میتیدن سرازو. چند تلفن برای خریدارو؟ 212 212 912 85 81. ده خریدن با بالاش به کسی اضافه کرده می خدا خد دلشون گرم شد میتین. آه تلفن چند؟ تلفن ما 856 06 56 شروع چه با کسی خریدار باشه دیگر مبادا اسپتنه که در بازار نمیسه خدا خود میبره. هر حال زنگ میزنید خریداری میکنید. بچه کره اکای چند شد بقچه؟ 14,000 سومون بقچه دوستا. مول معده کمتر نرخش در اسپون 14,000. تلفن چنده اکا خریدارو با؟ 72 58 56. میتونید دوستا زنگ زنید خریداری کنید. دوستا 11,300 سومونی کرد. 11,300 سومون. وای آفیس تلفن چنده خریدارو با؟ 614 15 53. دوستا زنگ زنید اگر با شما معقول باشه این بقچه خوشو خریداری کنید. من بابای حافظ بقشون یک تا نداری بازار کرپت من دیگه اون بابا رو دیگه اونجا نبرده دا نواره نفشه با چه؟ همین 91 92 93 9300 کسا غنوجی نه؟ نه دوستو نه 9300. 9300 بنا. سلام علیکم دوستان پروزران. الرقم على راس نكاركش يا چند شدی؟ 12,000 11,000 چیز دارد این نرخ‌ها. 11,000 سامان دوستان راش طلا دارند. 11,000 سامانی که هستن سمنتالچه را دوستان. تلفن چنده؟ 92 300 06 05. دوستان زنگ زنید خریداری کنید. در کانال دوستان من کانال مول بازار مسجد 4 تا 1 4 تا 2 پادکست کردم. خیلی همین بازار رو میرد جیان من ما فقط پرامو افیر خطیه شما پرده فلان افیر من دوستو تا قشقرچی خشروچی آمده ستانچه نه که خریدارو نزدیک نکرده حال نرخ میفهمید نرخ چند؟ هرچی 10,000 کردن نداده نه 10,000 سومون ندادن سومون ماشاءالله. سیاه ششک بوده دوستو سرخش بره. تلفن چنده خریدارو با؟ 858 69 34 دوستان میتونه زنگ زنید خریداری کنید دوستان من. 42 42 نیم. خواهی میکشیش دوستان خواهی براشر گیره دکو براشر گیره زیر اینه کنه چند برم بخن تقا قشقار چند شد؟ 4.5 کرد ندادن اکم اخ این الفی کجا رو خورد دیگه؟ الفی مسچای کهنه را دیگه. آه ماشاءالله الفی مسچای کهنه خورد دیگه بودد 4,500 به ندادن سامانه 4,500 به ندادن. تلفن چنده خریدارو با؟ تلفن 830 3706 830 3706 دوستان میتونید معقول شود زنگ میزنید خریداری میکنید دوستان. برچه‌ها چند شده نکو؟ هر چهارش 85. هر چهارش 85. بابا نه اکون سراز کالکولاتورش تیار بوده تقسیم کرده دادن دوستان. 4 تا تلفن چنده خریدارو با؟ تلفن 720 43 04 زنگ زنید دوستا خریداری هم 4 خوشخورچه را. اینا چند شدن اکو؟ دو ساعت کم 7000 کارت دادم. هر دوشا؟ خوشخور بر قربانی زور دروش ندارم هیچ ندارم. دروش نداشتم برای قربانی من خریدارا با تلفن گپ زنید 92 900 757 757 دوستا. نه و دل گردن گنده و سیب در لوبو جو دستم که میکنم میگو. ای برچه چند شدن؟ تو برچه یه تاش نرم یه تاش موده دوستا 2000 سومانی با ندادیم. 1000 سومانی به خلاصه ندادیم دوستا. نویره می؟ نویره یوتیوب بغلتی. نه. یه چند برم؟ 27000 برم. ای چنی برکی شو؟ که اینا هم 1300. اینا چند شدن؟ 1750. 1750 کردن. تلفن چنده؟ 633 82 82 84 82 84. سه تا براچر 3700 سومونی کردن. 3700. تو برای سال گذشته گیره دوستان موده 3300 کردن اکم ندادیم. نربارو دوستان 45 سن نرباره دوستان همش یک دروش ها هر خیل هر خیل بودن دوستان. اینا نرخوش چند شدن خدا خواه؟ تقایی 2300 سودا میشه. تلفن 93 330 66 30 دوستو زنگ زنید معقول شود اگر نه Крупняк ҳамаши мехарад, мол кард дӯсто мана. Bu yil qo'ychilar ham, ha, bu yil qo'ychilar ham salonda o'tirib, o'zi sutga oladigan. Чорта барра монда дӯсто мана. 1750 сомонӣ чон кард шуда, аком надосода мана. Ҳамин аком рақами телефон ту чанд буд ако? 631 83 31. Ҳамин аком любое время гӯсфанд дар кор шавад дигар любой ҷо доставка мекунанд аком мана. Занг мезанед, худо хоҳад хо харидорӣ менад ё инки раҳнамоитон менад ягон роҳу рамузиша. Видеои мо хеле тӯлонӣ шуд дӯсто. Рост дигар ҳар бор то нагӯям ки обуна шавед, ҳеч ки обуна намешавад. Обуна шуданро фаромӯш намекунед дар канал дӯсто. Видеоро ҳатман комментарии хубо мегузоред. Яъне қушқор калон медонам ин чист. Шуморам намедонед. Чанд шуд ако? Ҳеч ки наздик накард. Дилангитун. 9000 сомонӣ дӯсто, нархи як буққа. 9000 звук ҳам гирифт. Мана 9000. Касбидо? 9000 сомонӣ кардан дӯсто. Ако телефон чанда? 9721 41 42 дӯсто, касе харидор дили гурдадор бошад агар занг занад. Бо ду ти дига ҳамин афғонӣ буда барои зот мана дӯсто. Оно гибрид шудагӣ будиянд. Харидоро дар ҳамин рақами ҳамин қушқори калон занг мезанед. Ин тақрибан чанд кило боша? Бар накишидед, а? Мана дӯсто. Ха, худо нигаҳдор. Ҳай дӯсто, худо нигаҳдор. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Он бозор адо кардем, гов нав баровард. Мана вешиндани дуд бадиам бобо Тоир. Мана дӯсто, телефон гап занед бобо Тоир барои день рождения. Ин молош зурам. Чанд телефон? Мана дӯсто, занг занед, занг занед. Доставка любой точка ба. Мурғими, гӯштими, о. Ха, худо нигаҳдор, бозор мо адо кардем. Ахираш ҳар бор пе бобо Тоир набием, мега як хел комментар дар бораи бобо Тоир мешавад. Чӣ бобо Тоир намондед гуфта.